салом, як хабар. Шуруъ аз 1 апрел бидуни шаҳодатномаи ронандагии Россия фаъолияти мусофиркашонӣ барои муҳоҷирон ва онҳое ки душаҳрвандӣ доранд дар ҳудуди ин кишвар манъ гардид. шаҳрвандони хориҷие ки иҷозатномаи зисти муваққат ё ҳамзамон шаҳрвандии Россияро доранд, бояд дар муҳлати 1 сол ҳамзамон шаҳодатномаи ронандагии Россияро низ гиранд. барои гирифтани шаҳодатномаи ронандагии Россия шаҳрванди хориҷӣ ва ё дорои душаҳрвандӣ бояд аз санҷиши назариявӣ гузарад ва маълумотномаи тиббӣ пешниҳод кунад. барои категорияҳои С, Д ва Е бошад, шаҳрванди хориҷӣ бояд курси кӯтоҳмуддати ронандагиро низ хонад, сипас санҷиши назариявӣ супорида ва маълумоти тиббӣ пешниҳод намояд. басаҳои алоқаи мобилии солона аз Zmobile дастрас, муфид ва қулай. ба яке аз 4 баста Mini, Max Pro ва Ultra пайваст шав ва дар давоми сол аз алоқаи баландсифат ҳаловат бар. хабарҳои бештар дар Telegram канали Азия Плюс.